салом меҳмонони гиромӣ, хушомадед ба шабакаи мо. пӯшиданест ки технологияи муосир дар ҳаёти имрӯзаи мо яке аз ролҳои асосиро мебозад, зеро ки қариб тамоми мушкилиҳоямонро мо тавассути техникаҳои ҳозирадамон ҳал мекунем. вале тараққиёт дар ин соҳа ончунон дар авҷ аст, ки аксарияти мо аз бисёри ихтироъотҳои муфид бехабар ҳастем. аз ҳамин сабаб мо тасмим гирифтем, ки шуморо аз ин ихтироъотҳои муфид бохабар созем. ҳоло бошад, биёед ба яке аз ин ихтироъотҳои муфид назар андозем. шинос шавед бо якумин тайёрае, ки тамоман тиреза надорад. ин тайёра иксион ном дошта, дар худ чандин камераҳое дорад, ки атрофро ба навор гирифта дар экранҳои дохилии тайёра пахш мекунад. ин тайёра ба шумо ҳиссиётҳои фаромӯшнашаванда мебахшад, гӯё ки шумо худ дар осмон парвоз дошта бошед. ихтироъоти навин аллакай диққати чандин сармоядоронро ҷалб кард ва ҳатто дар чандин озмунҳои вобаста ба ихтироъотҳои навин ҷойҳои намоёнро соҳиб шуд. имкониятҳои ин ихтироъот васеъ аст ва яке аз имкониятҳои муфиди ин экранҳои дохилӣ дар он аст, ки ба шумо имконият медиҳад то ин ки аз интернет истифода баред. масалан, бо тавассути Skype суҳбат кунед. шахсоне ки аз баландӣ тарсу ҳарос доранд метавонанд наворҳои писандидаи худро пахш кунанд ва хаёлашон роҳат бошад. умедворем ки аз ин навор баҳра бурдед. ҳатман ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед, то ин ки аз охирин дастовардҳои технологияи муосир бохабар бошед. то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед.